Агар хоҳе, ки Роналдо қати Месси арақи ҷабин резонда бозӣ кунанд, аммо ғолиб ту бошӣ. Агар хоҳе, ки Тони қати Конор Макгрегор бизананд, ҳама пари хун шава, аммо ғолиб ту бошӣ. Ҳеҷ гап не, бародар, ин фурсата ба ту як xBet мета. Меҳмони навбатии мо ҳастанд Қадами Қурбон. Меҳмони олиқадрмон. Қадами Қурбон. Қадами Қурбон, яке аз овозхонҳои серсарусадои тоҷик, мегӯяд, ба кӯмаки ҳаводорон ва афроди хайрхоҳ муҳтоҷ шудааст. Ягон мухлисеш, ягон бародараш, ки ин қадар хизматҳои мардум дабуд, акам, ягон кас намеомада? Не, айру ҳақиқат бигӯм, ҳеҷ кас силоқ накарда. Фақат ман худои таолоям, тамом. Дарда дида, иншолло, шукршон мекунам. Ҳар ками дастгирӣ мекунад, худо баракаш. Агар бовар мекунед, қанд фаромӯш кардагем, қанд сафеда ё сиёҳ. Дӯстои маро ҳисоб мекарди, компютер қад зиёдтӣ мекард. Беҳтарин сабти мусиқӣ аз студияи Free Boys. Салом, акаи Қадам ёки акаи Қурбон, э касе ки қурбони дӯстот будӣ чанд қа пеш. Салом, акай хоксорам ё ситораи заминӣ, тоқа монди, ай рӯзе тақдир да қалбат задай неш. Вақте ту сиҳат будӣ, рӯйхати ӯ дӯстота наметонистӣ ҳисоб кунӣ ба компу дӯстотам. Неки 4 моҳ бистари беморӣ тура хор кард, чӯ як биёбони қоқ кард, ба дидори дӯстозор кард. Чанд шабакаи Ютуб номдор ба қадами қадам тоқа мондан, мефаҳмам, чӣ қа дора алам. Набад барномае, ки Қадам набоша меҳмоне, ки нест блогере имрӯз хонаи Қадам меҳмон. Имрӯз Ютуб сум намета, Қадам нодаркорай. Як рӯз да ҳама, як рӯз тоқа да оилаш дар корай. Ман худта фаҳмидам, худмона шоир фаҳмида, камияму гадоии баъди султоние. Қадам ака, ӯ дӯстои тикани, ака, мухлисои тикани, кани сумчочалакино ба ӯ қаман манӣ иқа рӯз қадама, имрӯз Қадам тамошобине. Сабр ки, акай Қадам, имтиҳони ҳаққинай, акаи дарси ҳаққай ёсё ба навбатай. Ку гапи дӯстое, ки мегуфтанд, ту да қанатан? Имрӯзу бистари беморӣ чу гули пажмурдае, чокада надонад, чу кӯдаки раҳгум задае. На духтур кӯмак куна, на табиб, на домулло. Шифои ту болотара, шифои ту дар дуо. Бародаром, дӯстои мо хона данаршав, падару модар, бародар ё зан ё ки шавҳар дурӯғанд. Дӯстои ба ном дӯст, ки қатид нохуни пӯстанд, ай ту фойда нараса, лаҳза алиш кунам пӯста. Тони як бор тирам имтиҳон ку, братан, та ҳақиқат да ёна ҳақиқат хонаи Қадамда.